Ман он шоир ки устоде надорам ки шеъраш омада бо шири модар, яъне ки шоири модарзод, шоири модарзод. Ва ҳайф буд ки Файзободи нозанин бо ҳама ҳамин лолазорош, бо ҳамин қадр манзараш, бо ҳамин қадар мардуми зебош, хушлаҳҷааш шоире мисли Бозор надошта бошад. Ва бисёр дӯст медошт вақте ки тамоми талу пуштаҳои Файзобод лолапӯш мешавад, гулгун мешавад аз лола. Ва дар шеъри Бозор оҳ шуд дар лаби ман шеъри мани беустоз, оҳ шуд дар лаби ман шеъри мани беустоз дар пушти дари Муҳаммадҷон Раҳимӣ. Ина барои чӣ мегӯяд вай? Ва он порае ки раис дар ин ҷо қироат кардан, аз содагии ман нест шеъре ки сода гуфтам, худро ба мактаби худ ман ёд дода гуфтам. Албатта барои ин гапа, он чизое ки ман хондам, як шоир ҳуқуқи маънавӣ бояд дошта бошад. Ман тамоми умр қатраи обу луқмаи ноне беандешаи шеър нахӯрда ва нафасе накашидам. Тамоми умр гап аз ин ҷо сар мешавад. Ва албатта чунин шоир соҳиби мактаби худаш мешавад. Ҳар кур метавонад номи маро кунад кур, зеро ки дар рӯи раҳ афтода хонаи мур. Як бор ҳамин сари Хосора аз аввал то охир бинам. Ин то соли 83, 84. Он солҳое ки дар сари Хосор деҳаҳо холӣ буданд, табиат ба асли пешинаш буд, холӣ буданд. Ва як сафар Ҳақназар Ғолиб, Шомзафар Ёдгорӣ, Шариф Шараф ҳамсояшон, ва мо дар 3 шабонарӯз дар байни ҳамон чиҳо дара ба дара гаштем. Як шаб дар Шаҳидон, як шаб дар Шинги дара, шаби дигар, рӯзи дигар то Шаршара расидем. Ва мушоҳида кардам ки устод Бозор табиатро тамоман ба чашми дигар мебинад. Шаб вақте ки моҳи пурра дар байни кӯҳистон биромад ва дар нуки аз ман пурсид ки ана ҳамин моҳа дар ҳамин шакл чӣ хел тасвир мекунӣ, ба чӣ шакл ташбеҳ медиҳӣ? Хайр, ман чанд чиз гуфтам. Баъд якташ гуфт ки ана иниш мешавам, дигарош ҳамаш гапи беҳуда. Ман гуфтам ба масалан тоҷ, ба як чизе ки зарҳалӣ аст, ба ҳамин ва як асарата чанд бор рӯнавис мекунӣ, покнавис мекунӣ. Хайр, ман ногаҳон ин саволро медод. Ман гуфтам хайр, 2 бор, 3 бор, мумкин 4 бор. Баъд таҳрир. Гуфт ман як шеъра 20-25 бор менависам. 20-25 бор шаб то рӯза хоб намекардааст. На, янгаи Гулчеҳра медонад. Ман гуфтам ба ҳамон нусхаҳо куҷо даҳанӯзе? Гуфт саҳар ман хоб мехезам, ҳамон як нусхаш мондааст, дигароша Гулчеҳра 20-25 саҳифае ки шумо сиёҳнавис кардеду хат задеду навиштед, он ҳам сарвати адабиёт буд. Чунки шоирои ҳузур ки яке аз сутунҳои муқтадири шеъри нави мо аст, як сутунҳои побарҷо ва муқтадири шеъри мо аст, ҳамаи он нусхаҳое ки таҳрир кардааст ва он шеърҳои зебову мондагору побарҷое ки ҳаст, ҳамаи онҳо моли адабиёт буданд ва шукри Худо ки ҳамин аст. Ва дар сари кӯчаҳои Файзобод чашм бар роҳи кӯҳна шому саҳар, кӯдакиам ҳанӯз гирён аст, дар кафи ӯ хати сиёҳи падар. Рафтем бисёр вай буд ҳамун кӯдакҳо, кӯдакҳои ҳамун бино дар саҳни ҳавлӣ футболбозӣ доранд, футболбозӣ доранд. Устод Бозорро дидан, яке ҳама каса кафкӯбӣ карданд. Эй, ана бобои шоир омад, ана бобои шоир омад, гуфтанд. Баъд устод аз пурсиданд ки ҳа, чӣ намерасад, чӣ аст, чӣ гап аст? Гуфтанд ки ҳамин тӯпамон кафид ва як тӯпи футболи пуч бозӣ доранд. Гуфт ки пага биёрам, мешавад? Кафкӯбӣ карданд, гуфтанд мешавад, мешавад. Устод Бозор ана ин хел инсоне буданд ки барои он қадар шеърҳои ватанпарварона моро ба таърих рӯбарӯ кардан, шеърҳои бисёр зебо ва олӣ. Ва тасвиргароии бисёр олиҷаноб, ки дар ин ҷо ишора карданд, ки дар қатори беҳтарин шоирони форсигӯӣ чи аст, дар саросари Тоҷикистон мемонад ва рӯҳаш шод, ҷовидон бод номаш ва осори зебой.